салом дӯстони канали мо, хуш омадед. Дар видео лайк гузоред ва мо боз бо як нерӯи нав оғоз мекунем. пешравии мо аз лайку комментариҳои хуби шумо вобаста аст. ташаккур барои дастгириҳоятон. имрӯз боз хабарҳои ҷолибтаринро аз ҷаҳони ММА пешкашатон хоҳем кард. чун ҳамеша мо ба шумо телеграм канали Шермардон Шоу тавсия медиҳем. либосҳои босифат ва пойафзулҳои чарми тозаи истеҳсоли Туркия ва Кавказро доро буда барои тамошо намудани дигар намудиборҳо. силка дар комментария ҷой дода шудааст. даромада либоси табъидили худро фармоиш диҳед. чуноне ки ҳамагон медонед, ин ҳафта якбора ду варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов ва Муин Ғафуров бо ширкати бонуфузи ҷаҳон UFC шартнома бастанд. Муҳаммад Наимов аввалин муҳорибаи худро бо муборизи австралиягӣ Ҷей Маларки ва Муин Ғафуров бошад бо ҷанговари амрикои Ҷон Кастанеда мегузаронад. айни ҳол ҳар ду варзишгар дар формаи хуби варзишӣ қарор доранд ва дирӯз пеш аз дебюти худ чун анъана дар плакатҳо имзои худро гузоштанд ва инчунин маросими расмгириро низ гузарониданд. имрӯз чемпиони UFC дар вазни сабук Ислом Махачев дар душанбе расид ва ӯро бисёр хуб пешвоз гирифтанд. ҳоло пешкашатон мекунем шумо бошед лайк ва обуна шуданро фаромӯш насозед. Салам алейкум, всех приветствую. 2 июня по приглашению нашего брата Исмаила буду присутствовать на турнире Гран-при Душанбе. Увидимся в Таджикистане. Руки не обожги. Как у тебя представление? Эсэдака, как тебе Душанбе, Таджикистан? Эсэдака, как вам таджикский тут? Третья тарелка пошла, третья тарелка. Вот такая обстановка у нас. Расул тоже тут, Ислам. Можно, а что убил?